вақте ки ман дар хона будам ҳангоми таътил ва бо бародарам маслиҳат кардам ки ман бояд дар шабакаи иҷтимоӣ ягон канали худро дошта бошам. яке аз саҳмгузор дар ин масъала бародари ман буданд ки маслиҳат доданд ки додар оиди ҳамин масъала яъне ҳуқуқшинос будан ва машварати ҳуқуқӣ расонидан ба мардум як саҳифаи худро боз кун. ман боварӣ дорам ки ту муваффақ мешавӣ. хушбахтона канали худро бо номи Қонун Тиҷӣ дар Инстаграм ва дар Ютуб бо номи Ҳуқуқи шумо боз намудам ва аз рӯзи аввали фаъолият ман эҳсос кардам ки мардум хуб пазируфтанд ва бисёр саволҳои ҷолиб, бисёр саволҳое ки проблемаве ки дар зиндагиашон доранд пешниҳод менамуданд ва ман кӯшиш мекардам. ҳолатое мешуд ки шаб хоб намекардам, ҷавоби ҳамон саволи онҳоро ёфта пешниҳод мекардам, ҷавобашонро мегардондам, онҳоро қаноатманд менамудам.